Салом алейкум азиз. Дар ин видео гуфтам барои шумо ки сайру гашт кардан дар ҳавои тоза. Мисол одамое ҳастанд, ки чӣ надоранд, шароити ба чӣ мегӯянд варзишгоҳ рафтан. Мисол сундар кор аст барои варзишгоҳ рафтан, барои бассейнда оббозӣ кардан, мисол барои теннисбозӣ ё ки футбол, волейбол. ҷое ки бе пул боша, мисол ки чӣ банем мераванд машқ мекунанд. Инсонҳое ки мисол ҳастанд дар шаҳрҳои дар Россия, ки мисол ки бесун намешавад. Барои ҳамин сайру гашт мисол чӣ қадр ҷойҳои тамошогоҳ дора, мисол ҷангал ҳаст, ҷангалчои ҷойи мода аста, мерен сайр гашт карда мебиён ҳавои тозада. Мисол аллея аста, боғ аста, парк аста. Сайру гашт гаштан кардан, мисол гардиши хун фаъол мешавад. Ҳам инсон мисол ки аз фикрҳои ноҷо мисол ки чӣ мешавад. Телефонро мисол дар полёт монем. Мисол вақте ки ман тамошо мебарам ба ҳавои тоза, ман телефонро дар полёт мемонаму дар даруни мисол сумка ё ки дар даруни чӣ мегӯянд ҷеби ва куртка мемонаму, меравам ҳавои тоза сайру гашт кардан. Таму 1 соатам ки мисол ҳавои тозада ки ман мегардам, телефон аз ман мисол ки чӣ аст, хомӯш карда шудааст. ҳатто дар ҳамин ютуба мегӯяд ки вақте ки шумо ба ҳавои тоза ки мебароед, ба наздикотон хабар диҳед ки ман то ним соат телефони ман дар чӣ нест, дар сиаз нест, ё ки ман дар 1 соат ман телефон гапзанӣ, телефон нағз намебинам. Ман ба WhatsApp гап задан, ба Telegram гап задан ин феъли ман нестае, нағз намебинам. Ман тамоман нағз намебинам ба WhatsApp, ба Telegram телефон карданам. Видеовизов агар ягон вақте ки агар зарур боша, ягон кас ягон савол ҷавоб дошта боша, мегӯям видеовизов кунед, чӣ кунед, қатон гап мезанам. Лекин дар гӯш гирифтан, телефон гап заданам ман нағз намебинам. Ба рақам агар телефон кунанд, ростакӣ амрон муҳим боша. Ғайри ин не. Барое ки мо бе телефон калон шудагем, одамои вақти чӣ мегӯянд СССР, телефонро ман нағз намебинам. Телефон чӣ мегӯянд, телефон гап задан, дар телефон мегӯям ки биё бишинем чақчақ кунем, чақчақ мегӯям ки хари бисёре хараборам. Ҳаста агар бисёре харабор. Аз одами бекор худо бедор мегӯям ку. Барои ин беҳудагардӣ, беҳуда гап задан инам аз чизи мо нестем мусалмонҳо. Баъд дар ҳавои тоза гаштан ин хуб аст. Дар ҳама ҷиҳат ҳавои тоза барои инсон хуб аст, ки майнаи сари инсон роҳат мекунад, гардиши хун фаъол мешавад. Баъд инсон ба фикрҳои ҳархела ба намеравад. Телефонро мисол тасаввур мекунед, ки дар як шабонарӯз мисол 6-7 соат одам хоб меравад бе телефон. Бо 1 соат дигар дар мисол телефонро дар полёт мемонед, 8 соат. 8 соат шумо агар аз телефон дур бошед, чӣ қадр олиҷаноб мешавед, неста? Мисол аз соати 8 то 8 бегӯ агар одам кор кунад 12 соат. 8 соат телефон айхтон дур кунед, 24 соат. 24 соат телефон аз шумо дур шавад, ин бо зур мешавад, не? Хай ки 24 соат телефони айхтон дур кардан наметавонед, барое ки 1 соат, 1 ним соат мисол як видеоҳои фоиданок тамошо мекунем, ёки як маълумотҳо мегирем, ҳаста? Лекин 21-22 соат мо метавонем ки телефонро аз худ дур кунем. 1-2 соат ин меъёри муайян аст барои бо телефон нишастан, ягон мегӯям маълумотҳои фоиданока гирифтан. Лекин ними рӯз 12 соат, 7-8 соат бо телефон будан, ин бинед ки ба чӣ оварда расонид ҷавонора. Не шумо худотон дидестем ба чӣ оварда шумо расондагием ба ин телефон тамошо кунедтон. оқибаташ чӣ аст? Шумо дидестин натиҷаашро. Ман 4 соле ки дар ин коллеҷ таҳсил мекардам, дар роҳ ки мебаромадам, дар телефон чиёра дарсҳои додагӣ муаллимара, лексияро дар телефон сурат мегирифтам, лексияи нависагиамона. Тараф хонда мерафтам ай тараф. Ав тараф бо лексияе ки нависагиро боз телефон вай мекардам, сурат мегирифтам. Дар як чӣ доштам, чӣ мегӯянд, папка мепарстам, хонда меомадам. Вақте бо имтиҳонода билетҳоро хонда мерафтам, меомадам. Дар хона ки меомадам бо дарсхонӣ, дарснависӣ. Ҳамин 4 соле ки дар коллеҷ таҳсил кардам, телефонро кам ман ба даст мегирифтам. Мумкин як 2 соат, 2.5-3 соат ба даст мегирифтам. Барои чӣ ки ҳамонам бо чиз мо дар мавзӯъ медоданд, ки инаро шумо худтон ҷустуҷӯ кунед, баъд ҳамонро мо аз интернет мисол ҷустуҷӯ мекардем, ё ки дар видео тамошо мекардам, саволот ҷавоб меёфтам. Барои ҳамин 3.5-4 соат телефон мада дар кор мешуд. Вақте пухтупаз мекардам дар кухнӣ, ҳамон лексияро монда гӯш карда пухтупаз мекардам. Вақте ки шумо мисол дар кухнӣ ягон кор мекунед, ягон чизи манфиатнок бинед, тамошо кунед, гӯштон гӯш мекунад, и шумо коротонро қадар мегиред. Мисол дар кухнӣ, мисол нисбати занҳо мо дар назар дорам. Барое ки ман дар вақти кухнӣ ягон кор карданда, пухтупаз карданда мемонам, тамошо мекардам, бозиам бошад ҳамхел. Барои ҳамин мисол бинед ки гӯш мекунад. Ҳатто мо набинем видеоро, мисол гӯш мекунем, ки мефаҳмем. барое ки Аллоҳ таоло аввалин узве ки офаридааст, гӯшро офаридааст. Гӯш мешунавад, якум чашм мебинад.
чашм бинадам, то гӯш агар нашунад мо асл карда наметавонем. Бо дидан ба шунидан мо асл карда наметавонем. Надида шунида мо асл карда метавонем. бале, ҳамин гуна ҳамватанони азиз. Барои ҳамин мегӯяд, ки эҳтиёт ними ҳаёт, ақл пояи давлат аст. Бояд мо эҳтиёт кунем худамонро, мисол ки худ идора карда тонем, контрол карда тонем. Худ идора кунем дар дасти мо аст, контрол карда дар дасти инсон худаш аст. инсон бинед, ки чӣ коре хоҳад мекунад. Агар хоҳад худашро аз корҳои бад дур мекунад, нахоҳад не, ва баҳонаҷӯӣ мекунад. баҳона меҷояд, ки хеле кардам. як чӣ кардагиянку анекдот кардагиянку, боз ман анекдоти шумо нақл мекунам. Дар бораи шайтон анекдот кардагиянку, медонед анекдоти шумо? боз мо дар бораи анекдотии шайтон дар боратон нақл мекунем. Шайтон чӣ хел инсона, чӣ гуна кадом намуди инсонҳоро шайтон метавонад, ки дар таҳти фармони худаш дарораду ғуломи худаш кунад. Аз як видеои дига дар бораи анекдотҳои дар бораи шайтон шумо мекунам иншоалло. Хоб, зинда саломат, хонавод сарбаланд бошед ва лайк, подписаться ва поделиться фаромӯш накунед.